тамошобинон муҳтарам, боз як намуди мариновад бо почакчи мурғ қаночияш, перправои тундакча махсус барои барбекю шашлик, мурчи сиёҳ, қаламфури хушки сиёҳ. То охири видео бо мо бошед. Ҳозир мариновадчика камакакча бошта мариновадчикада шумо битим ин шашликча барои тунхӯрако. Қанотча перправа ин худаш тундакча боз махсус запахашай ба маза ин магазинонда бисёр ҷондай. Намакча барои обкушода ҳамин перправаи задигӣ обшон. Як каф зира чотча боз намаки ҳар хела ҳай магазинон меша кавказки бо манехлак магазинон худотон мебинтон уҷа намак ва ҳоки аралаш мурчи сиёҳ қаламфури хушки сурх тундагин аралашка 1 соат зиёд камакак дам метим барои ки намакҳои ҳама задигӣ обкушода ҳамун перправа худаш ба гуфта мана сеткӯ мечунум боли қур мангаламол мемонем. ин уже запаху бештия метавонад боли алова уже бош табиати худо офаридагӣ ва ин табиати зебо ҳамеша шумоён ба ҳамин хел истироҳати хуш аҳли оилаотон ба ҳамеша саломатӣ ба ҳар як корҳоятон муваффақият мехоҳам. Ҳамеша саломат боштон. худо ҳеҷ касе дарду ғам ба натиҳад. ҳамеша барори кору хурсандия барои шумоён ҳамеша таманно мекунам. ман ин имрӯз истироҳати мо бо мани дӯстон буд. як лаҳза боштан ман ин тарзи шашлик ман запахше бентон мана тамошо када бештия метавад. камтар боштан меҳнатҳои моя дастгирӣ када лайк комментарий обуна наштиги боштон обуна шевитон видеоҳои мо дастгирӣ кунтон. ҳамеша саломат боштон. ташаккури зиёд барои тамошо. хайр то боздид.